мисол ирам сабаб мешавад ки бигардонандтон. Навоя банк снимат мекунад тамом. Третье лицо не имеет права. Махсус худат барои чи просмотр кардӣ ва видеои маро тамошо кардӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ман тасмим гирифтам ки имрӯз комментарияҳои шуморо бисёртар хонда ба саволҳо ҷавоб гардонам. Дар видео як дона лайк монед, бо диққат то охирша гӯш кунед. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд, чхеле ки медонед 630 000 нафар шаҳрванди хориҷӣ таҳти назорати МВД Русия қарор дорад ва ин нафарҳоро бояд ки аз Россия депортатсия кунанд. Шумо бихоҳед фаҳмидан ки номтон дар ҳамин рӯйхат ҳаст ё ки не, номери WhatsApp мебарояд, ҳатман бинависен и ба манфиати худтон мебошад. Як нафар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳозирам аз аэропортҳои Россия. Гардондастиянд ё ин ки не? Сабаб дар чӣ бошад? Бале бародари азиз, ҳозирам имконият ҳаст ки аз аэропортҳои Россия шаҳрвандои хориҷиро мегардонанд. Бисёртар сабаб ҳамин мешавад ки мисол пештар ягон нарушение доштен ё пештар ягон штраф доштен, ҳамонро ҳал кардагӣ нестен ё номи насабтона иваз кардагӣ ҳастен, мисол ирам сабаб мешавад ки бигардонандтон. Бо сабаби асосӣ аз ҳама бисёртар ира ба назар мегиранд ки шумо мақсади рафтани худтона фаҳмонда наметонед, ба куҷо, кор, пеши кӣ. Ҳамин чизорам дуруст фаҳмонда ки натонед, аз аэропорт абрадан мегардонанд. Амилия нависондай: ассалому алайкум. Иншоллоҳ хубиҳо насибтон бошад. Омин. Дар Россия бедокумент бошӣ. 30 апрел нашуда Тоҷикистон равӣ. Баъд аз 30 апрел Россия рафта. Яъне ки дар назар доред метонен ё рафта ё ки не. То 30 апрел шумо муҳлат доред ки патент надошта бошед, мисол бренд сахрова патентона торӣ кунед. Ё регистратсия надошта бошед, муҳлат доред ки бренд регистратсияи худтона торӣ кунед. Аллакай набаромада аз Россия мешавад ки шумо ҳамин мушкилиҳои худтона ҳал бикунед. Давлатов нависондай: ҳамат барои сум лайк монед, ки мо сум кор кунем тамом. Ҳамин ты бар ин одам имина лайк намонмада ва як дирам ман аз ягон таи шумо на талаб кардам, на гирифтам, на лайктон суму мета, на просмотртон. Барои ҳамин каттаи бад гап назанем бародаро. Ман наоборот кӯшиш мекунам ки фоидаи худам барои шумо бирасонам. ин чиза хуб одамои баақл ба назар мегиранд ва мефаҳманд. Як нафари дигар нависондай: давернус ҳози изменить шидагӣ, согласия шидагӣ. По поводу согласия банк бе одама худаш ягон кор намекунад. Я отвечаю, что не получится. То худаш нарава банк, просто срок метам. Навоя банк снимат мекунад тамом. Третье лицо не имеет права получать деньги у другого человека. Бародари азиз, худат хато қайд кардӣ. Намедонам ига дар куҷо хондаи худат. Ман ҳамин чиза шахсан худам кардам, ман таҷрибаи худам гуфтаам. Мисоли гап чӣ хел кардам ман. Вақте ки картаро маҳкам кардам, соҳиби карта дар Россия набуд ва ман шахсан давернус тайёр кардам, давернус сароӣ кардам, 100% аз банк пула гирифтам. И ай бораи чи, ай куҷои гапа гирифта гап задасаи худат ман намедонам ӯзи. Ин ҳамин коре ки ман кардам нидавна буд. Тақрибан 1 моҳ нашидай ҳоли. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум. Ман патент дорам, лекин мара реестр даровардай, лекин запрет надорам. Проверка кардам, чӣ кор кунам? Мара аз реестр бигирам. Метонем ки ба намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират рафта дар Федератсияи Русия муроҷиат бикунем. Яъне ки ҷое ки дар шаҳри Душанбе ҳаст, дар Русиярам намояндагиш ҳастай. Мисол дар уҷа муроҷиат мекунем, тафтиш карда мебароянд. Касе ки тамошо кардастен мара, номтон дар чорни списка ё ки документ надорен, умуман фарқ надорад. Хоҳем ки границаи Қазоқистон баранд биёранд одамои боваринок, номерошон мебароянд, занг занен, аз номи ман қатишон гап занен мерем. Насим нависондай: бародарҳо, мо бе ҳамин шумо гуфтан любой чира медонем. Так что худо ба шукр, то ҳамин рӯза соз будай. Лично воима кардан, дар тақдират чизе бошам мебинӣ. Бале ин гап дуруст, лекин баъзе нафарҳое ҳастанд ки аз информатсияҳо огоҳ нестанд. Мо барои ҳамон нафарҳо видео мекунем. махсус худат барои чи просмотр кардӣ ва видеои маро тамошо кардӣ. Рас ӯ қадар умник бошӣ, надро канали ман. Муҳаммадҷон нависондай: салом акаи Сорбон. Ман ҳамин 1 ҳафта пеш граница рафта омадам. Дар пушти мигратсиони картам рақам нависондагиай. Ман документ карда метониста бошам. Дар 1-2 нафари дигарам ҳамин хел навистагӣ буд. Ҳар кадом ҳар хел рақам.
бародару ягон кас донад ҷавоб диҳад. Пешакӣ раҳмат. барои мақсад документ кардан дар назар доштагӣ бошед. Бале, ягон мушкилӣ намешавад бародар. Агар мушкилӣ мешид ва шумо мигратсиони карта намедонанд ва иҷозат намедоданд ки Россия бироед. Амир нависондай. Ака номи ман ҳаст. Ман бо возвращение омадам. Чӣ хел аз реестр снимат кунем? То 2025 омадам, 12 феврал. Ба возвращение на родину омадагӣ бошед, шумо запрет на выезд шидагием бародар. Тоҷиддинов нависондай. Салом акаи Сорбон. Ман дар чорни списка баромадам. Номам ҳамам соз буд. Документҳо. Ман метавонам рафта Россия. 4 моҳ шуд омадан ман дар Тоҷикистон. Пешакӣ раҳмат ака. баъзан вақтое мешавад ки мисол хатогӣ карда дар ҳамуҷа номи шуморо ворид мекунанд ва шумо метавонед рафта муроҷиат бикунед. Аз сари нав мисол повторна проверка мекунанд ва поза ки бошад номтон аз уҷа снимат мекунанд. И ягон проблема нест. Як кас нависондай. Сорбон савол дорум. Срочно номеротан навис. Саволта дар комментария бинависон. Худо хоҳад барномаи дигар ҷавоб мегардонем. Зиндаву сарбаланд бошед то видеоҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.